Салом алейкум ба ҳама подписчикои канали Автоваҳдат. Бародаро, имрӯз мо дар мошинбозори Душанбе қарор дорем. Омадем, бародаро, дар ин навор фақат Кемриёро ба навор бигирем. Фаълан гуфтанамона, дар ин навор фақат Кемриёи дура ба навор гирифтагием. Нархҳошон гуногуна, цветошонам гуногуна. Видеоро тамошо кунед то охириша, лайка бигира бизанед, бародаро. Агар ҳам видео бисёртар лайк гирад, мо навори ояндада бисёртар Кемриёро ба навор мегирем ва пешкаши шумо мекунем, бародаро. Воқеъ дар паноҳи Аллоҳ бошед. Курси имзо дар рӯи экрани шумо, бародаро. Фикротонро дар таи комментария нависем, мошинои дархостона нависем, бародаро, мо пешкаши шумо мекунем, бародаро. Ва Кемри ду, бародаро, соли 2010, мотораш 3.5, чор тавалони нав задага, дискош престижа, бародаро. Хеле ҳолати салоншо мебинед. Салониш қафо, бардоро, чорта электропакет, сиденья, мультируль, коробка автомат, вот компьютер, люкам дошта, бардоро. Нархш 38 000 сомон гуфтеса, бо муомила дора. Хай, номери телефон барои маълумоти пурра аз соҳиби мошин дастрас кардан 887 77 00 77, бардоро. Занг занед, қайсаи мошин муомила кунем, бо савдорам мешавад, бардоро. Занг занед, бардоро, қачи мошин муомила кунем. Ятига, бардоро, Кемриди, солаш 2007 ишам. Хайёш айтай нависа, бардоро. Соли 2007, мотораш 2.4 буда. Ҳозир ҳамаша, бардоро, ам Кемриёро ба навор мегирем. Хай, тамошо кунед видеоро. Соли 2007, мотор 2.4, чор та баллони нав задага, дискош престижа, бардоро. Ҳолати салонаш, бардоро. Мошин тоза акай. Чорта сиденья лифт, чорта электропакет, мультируль, коробкаш автомат, вот компьютер, бардоро, люк надора. Салони қафош. Нарх 605 000 сомон гуфтеса, бо муомила дора. Номерои телефон барои маълумот ай мошин дастрас кардан 887 77 00 77. Занг занед, бардоро, қадисаи мошин муомила кунед. Бо мошин хай савдорам мешавад, бардоро. Ятига, бардоро, Кемриои ду, солаш 2010, вагон, моторш 3.5, чор баллони нав задага, дискош престижа, бардоро. Салони қафо, чорта электро, сиденья лифт, мультируль, коробка автомат, компьютер дора, бардоро, люкам дошта. Нарх 635 000 сомон гуфтесиям, бо муомила дора, бардоро. Номерои телефон барои маълумоти пурра мошин дастрас кардан 550 65 09 09. Занг занед бародаро, қачаи мошин муомила кунед бо савдорон. Кемриди бардоро, эскош соли 2010 вагонай бардоро, моториш севнимай, 4 баллони навзадаги, дискош престижай бардоро, ҳар чориш. Боз мо ҳолати салоншо мебинем. Чорта электро, сиденья, мунтиру, автомат, вот компьютер. Бардор ҳаматон эътинола хоҳиш мешавад ки неста пробегаш килтош неста ки бинем шумо бардоро. Хай навано худтона бо медонем ки гаштаги неста хайрам. 138 мега 138 ҳазор сомон. Вагон бардоро, номери телефон 550 65 09 09. Занг занед қачаи мошин муомила кунед бо савдорам мешава бардоро. Бардоро камбудии моро дар таи дар комментария нависед ки мо камбудии худро дар видеои оянда бардоро ислоҳ кунем. Як Кемри дига бардоро, иш сиёҳ шай, соли 2010, моторш 3.5 бардоро, 4 баллони навзадаги, дискош престижай бардоро. Гуфтан ки дар ин навор фақат мо Кемриёро ба навор гирифта пешкаши шумо мекунем. Салони қафош 4 та электро, сиденья лифт, мультирул, коробка автомат, вот компьютер, люкандора бардоро. Салони қафош на 638 ҳазор сомон гуфтесиян, бо муомила дора. Номери телефон барои маълумоти пур аз соҳиби мошин дастрас кардан 887 77 00 77 бардоро. Занг занед қатъи соҳиби мошин муомила кунед. Ин мошино бардоро ҳамаш айтай вагонай бо савдорам мешаванд. Эскошай бардоро. Иш эскай бардоро, гуфтанам.